дуруд мегӯем ба шумо бинандагони азизи телевизиони саёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Пешниҳоди шумост нашри шашуми барномаи ҷолибу шавқовар ва интеллектуалии роҳхат. Чун ҳамешагӣ нафароне ки ба 5 саволи пешниҳоднамудаи мо ҷавоби дуруст медиҳанд, соҳиби як роҳхати ройгон аз ширкати саёҳии ватании Togic Travel мешаванд. Биёед бинандагони азиз мебинем ки имрӯза ғолиби нашри шашуми барномаи интеллектуалии роҳхат кӣ хоҳад буд. салому алайкум, худатонро маърифӣ мекардед? Ман Пулатова Мадина, донишҷӯи курси якуми донишгоҳи Славянини Россия ва Тоҷикистон ҳастам. бисёр хуб. Мехостед ки ба минтақаи саёҳии Искандаркул сафар кунед? Бале. бисёр хуб. барномаи мо роҳхатном дорад ва шарташ чунин аст ки нафаре ки ба 5 савол ҷавоби дуруст медиҳад, соҳиби як роҳхати ройгон аз ширкати саёҳии ватании Togic Travel ба нами минтақаи Искандаркул мешавад. хуб, агар шумо ки розӣ бошед дар барномаи мо ширкат варзед, хуб саволро мехонем. саволи аввал чунин аст: дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар пирях мавҷуд аст? савол тавассути вариант аст. вариантҳоро мехонам. варианти А 13000 пирях, варианти Б 12000 пирях, варианти В 15000 пирях ва варианти Г 18000 пирях. Ман фикр мекунам 15000 пирях. Бале. Як бор хуб фикр кунед. Барои шумо 1 дақиқа вақт шуда мешавад. 1 дақиқа? 1 дақиқа хуб фикр кунед. Шояд варианти як бор дигар саволро қатъи вариантҳо мехонам. дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар пирях мавҷуд аст? варианти А 13000 пирях, варианти Б 12000 пирях, варианти В 15000 пирях ва варианти Г 18000 пирях. ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз обҳои захираҳои бузурги обӣ дорад. оби маданӣ мебошад. Бале, хуб. Ман фикр мекунам ҷои ҷавоби якум 13000. 13000 пирях. 13000? ҷавобро дигар намекунед? Не, ҳамин. ҳамин аст? Бале. табдил мекунем воқеан ҳам ҷавоби шумо дуруст аст. дар ҷумҳурии Тоҷикистон тақрибан 13000 пирях мавҷуд мебошад. ва мегузорем ба саволи дуюми барнома. саволи дуюми барнома тавассути як акс пешниҳод мешавад ва шумо бояд ки ба анамин акс нигариста муайян созед ки анамин шаршара дар кадом минтақа ҷойгир аст. ин шаршараи бисёр маъруфи Тоҷикистон аст. ана ҳамин шаршара аст. Шаршара. Мумина чилдо. яке аз шаршараҳои бисёр маъруф аст. Сари Хосор. боварӣ доред ки дар ҳамин акс шаршараи Чорчашма. 44 чашма. 44 чашма чунин шаршара дорад? оё умуман шаршара дорад? Варзо. аз як лав ҳама минтақаҳои медонистанд ки чунин номбар кардан гирада ки мебарояд. Искандаркул аст. Искандаркул аст? дигар намекунед ҷавобатонро? Не. Искандаркул. хуб, бисёр хуб. агар дигар накунед, воқеан ҳам ҷавоби шумо дуруст аст. табдил мекунем. ҷавоби дуруст ин Искандаркул мебошад ки дар ноҳияи Айнӣ қарор дорад. мегузорем ба саволи сеюми барнома. саволи сеюми барнома бе вариант пешниҳод мешавад. кули Тоҷикистон ки қариб 2 баробари манораи Эйфели Парижро панаҳ мекунад чӣ ном дорад ва дар куҷо ҷойгир аст? саволро як бор дигар такрор мекунам. кули Тоҷикистон ки қариб 2 баробари манораи Эйфели Парижро панаҳ мекунад чӣ ном дорад ва дар куҷо ҷойгир аст? Сирдарё. дарё. кул аст ин. Кул? кул. Хоб. яке аз кӯлҳои маъруф аст Яке аз кӯлҳои маъруф ки дар миёни сайёҳони хориҷӣ бештар бо номи спящий дракон, яъне аждаҳои хуфта маъруф мебошад. маъруф мебошад. дар ҷои шиндагиам неки аждаҳои хуфта. Аждаҳои яке аз кӯлҳои хуфта. маъруф аст ки қариб 2 баробари манораи Эйфели Парижро панаҳ мекунад. яъне ин кӯл хеле чуқур аст. чуқур аст. Бале. Сарес. кули Сарес? Кули Сарес. аз куҷо фаҳмидед ки кули Сарес аст? охи кули Сарес яке дадаҳанам омада ками. хуб, дигар намекунед ҷавобатон? Не, ҳамин. кули Сарес. медонед ки дар кадом минтақа ҷойгир аст кули Сарес? Кули Сарес. минтақаша намедонам. яке аз минтақаҳои бисёр ҳам сайёҳо беҳад зиёд мераванд ба ин минтақа.
азир. باز یادم نمیاد. نه. یادتون نمیاد. متاسفانه. خوب саломат бошед. Раҳмат ки дар барномаи мо ширкат варзидед. Ба кадом минтақаҳои сайёҳии Тоҷикистон шумо сафар кардагӣ ҳастед ва дӯст медоред? شهر خوجند، باستانی شهر خوجند، کلوب و سری خسار. یعنی که منطقه‌هایی که شما بله. سفر کردگی هستید؟ بله. می‌دونید. بله. بسیار خوب. تلویزیون سیاحی و امورهای مردمی رو تماشا می‌کنید؟ سیاحی بله. سلامت باشید برای شما روی صفحه. خوب رحمت. سلام علیکم، خودتون معرفی می‌کردید؟ من قربانزاده نورانگل، ساکن شهر دوشنبه. بسیار خوب. آیا می‌خواستید که با منطقه زیبای اسکندرکوه یکم بار سفر کنید؟ بله می‌خواستم. بسیار خوب، بسیار خوب. ما یک برنامه داریم نامش راحت از تلویزیون سیاحی و هنرهای مردمی هستیم و نفری که با 5 سوال برنامه ما جواب درست میدهد صاحب یک راحت رایگان به نام منطقه سیاحی اسکندرکوه میشود. شما راضی هستید که در برنامه ما شرکت ورزید؟ بله راضی هستم. بسیار خوب. سوال ها رو میخوانم. سوال یکم چنین است: در جمهوری تاجیکستان چقدر پیریخ موجود می باشد؟ سوال توسط واریانت پیشنهاد می شود. واریانت A 13000 پیریخ، واریانت B 12000 پیریخ، واریانت V 15000 پیریخ و واریانت G 18000 پیریخ. سوال برای شما فهم است؟ بله فهم است. 13000 پیریخ. 13000 پیریخ موجود است. بله. یعنی که جواب شما 13000 پیریخ. تبریک میکنیم، جواب شما واقعا هم درست است. در جمهوری تاجیکستان تقریبا 13000 پیریخ موجود است. و میگذاریم با سوال دومی برنامه. سوال دومی برنامه توسط یک عکس پیشنهاد می شود و شما باید با همین عکس نگریسته معین کنید که در همین رسم کدام منطقه یا شرشره جایگیر می باشد. در عکس کدام شرشره مشهور جمهوری تاجیکستان تصویر یافته است؟ خوب دقت کنید، عکس را نشان میدهم. آن همین عکس است. اسکندرکوه. اسکندرکوه. بله. از کجا شما میگید اسکندرکوه؟ مرتبه بر اسکندرکوه سفر کردگی هستید؟ نیستم. یکم سفر کردگی نیست؟ نه. لیکن میدونم که همون هست. از کجا دیدگی هستید همین عکسش رو؟ از تلویزیون یعنی سیاحی. از اینترنت هم شاید دیده باشه. برای که بسیار از اینترنت تماشا عکس کردگی. مشهور است. بله. شرشره مشهور است. یعنی که اسکندرکوه. بله. دیگر نمیکنید جواب رو. شاید یکم شرشره دیگر باشه. نه همون. بله. بسیار خوب، تبریک میکنیم، جواب شما واقعا درست است. در عکس مذکور شرشره اسکندرکوه تصویر یافته است. خوب، میگذاریم با سوال سوم برنامه. با دقت باشید. سوال سوم به واریانت پیشنهاد می شود. کل تاجیکستان که قریب 2 برابر مناره ایفل پاریژ را پناه میکند چی نام دارد و در کجا جایگیر شده است؟ شما درباره مناره ایفل میدونید؟ مناره ایفل رمز پاریژ است، در فرانسه جایگیر است و خیلی بلند می باشد. یکی از مناره های بلندترین است. بله میدونم. همین کل تاجیکستان قریب 2 برابر همین مناره رو پناه میکند. یعنی جایگیر میشه. اگر بالای هم گذاریم در همین کل پناه میکنند. کلی بسیار مشهور است در حدود تاجیکستان، میدونند، میشناسند. حتی این کل رو اژدهای خفته مینامند. کلی سرز. کلی سرز؟ بله. برای چی کلی سرز؟ برای که کلی سرز کلانترین پای میباشد. کلانترین است. بله. چخوری کلی سرز رو میدونید که چقدر است در کجا جایگیر میشه؟ خوب، کلی چخور، سرز. بله. کلی سرز شما درست گفتید. کلی سرز. میدونید که در کجا جایگیر است؟ کدام منطقه؟ منطقه. برای جواب درست‌تر پورتر دادن باز منطقه‌اش هم طلب میکنه. بله میدونم. بدخشان. در بدخشان جایی؟ بله. بسیار خوب، تبریک میکنیم، جواب شما واقعا درست است. کلی سرز که چخوریش 505 متر را تشکیل میدهد و در منطقه برتنگی ولایت مختار کوهستانی بدخشان جایگیر میباشد. میگذاریم به سوال چهارم برنامه. سوال چهارم برنامه را با دقت میخوانم، گوش کنید. پایگاه معروف کوهنوردی که در نزدیکی بلندترین قلعه تاجیکستان جایگیر است چی نام دارد؟ پایگاه. پایگاه کوهنوردی.
як пойгоҳи кӯҳнавардӣ машҳур аст, ки аллакай аз даврони собиқ иттиҳоди шӯравӣ то ба имрӯз фаъолият дорад ва дар назди ҳамин қуллаи баландтарини Тоҷикистон қарор дорад ва кӯҳнавардоне ки ба ҳамин қуллаи баландтарини Тоҷикистон рафтан мехоҳанд тавассути ана ҳамин пойгоҳи кӯҳнавардӣ мераванд. исмоили сомонӣ. қуллаи Исмоили Сомонӣ ин баландтарин қуллаи Тоҷикистон аст. Дуруст. Ана ҳамин дар назди қуллаи Исмоили Сомонӣ як пойгоҳ аст. номи ана ҳамин пойгоҳ чӣ мебошад? дар ёдам бурда, лекин айни ҳол хуб, вақти шумо ба анҷом расид, ҷавоби ниҳоии шумо ягон чӣ пешниҳод кунед? шояд донем. исмоили сомонӣ хам ин қуллаи медонам, қуллаи баландтарин баландтарин қуллаи Тоҷикистон Исмоили Сомонӣ дуруст гуфтед. лекин номша номи ҳамин пойгоҳ ки дар назди ҳамин қулла аст. дар назди ҳамин қуллаи баландтарини Тоҷикистон ки кӯҳнавардон ба тавассути ана ҳамин пойгоҳ ба фатҳи қуллаи Исмоили Сомонӣ мебароянд. хуб, саломат бошед, ҷавоби шумо дуруст аст. хуб, ба кадом минтақаҳои саёҳии Тоҷикистон шумо сафар кардагӣ ҳастед то ба имрӯз? то ба имрӯз ба шумо маъқул шудагӣ аст, писанд омадагӣ аст? шаҳри Душанбе, боғи Рӯдакӣ, Дарвоз бисёр вай дора, минтақаҳои саёҳӣ дора. боз куҷо? Боз ягон ҷо дигар боз саёҳат рафтагӣ ҳастем? Варзоб рафтагим. беҳтарин, бисёр хуб. барои шумо барори кор муваффақият, саломат бошед, роҳи сафед. Раҳмат. салом алейкум, худотонро маърифӣ мекардед? Салом. Ман Файзода Аминя аз шаҳри Ваҳдат. бисёр хуб. оё мехостед ки дар барномаи мо иштирок намоед? барномаи мо шарташ чунин аст ки нафаре ки ба 5 савол ҷавоби дуруст медиҳад соҳиби як роҳхати ройгон ба минтақаи Искандаркул мешавад. розӣ ҳастед ки ширкат варзед? Бале. бисёр хуб, саволҳоро мехонам. саволи якум, бо диққат бошед. дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар пирях мавҷуд аст? савол тавассути вариант пешниҳод мешавад. вариантҳоро мехонам. варианти А 13000 пирях, варианти Б 12000 пирях, варианти В 15000 пирях ва варианти Г 18000 пирях. савол барои шумо фаҳмо аст? 13000. 13000 пирях. барои чӣ якбора 13000 пиряхро интихоб кардед? аз ягон ҷо маълумот доштед? Бале, ами даври синфи 11 хондагӣ гузаштагим чизора. Хондам. бисёр хуб. яъне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон 13000 пирях мавҷуд аст. бисёр хуб. дигар намекунед? Не. саломат бошед, ҷавоби шумо воқеан дуруст аст. мегузарем ба саволи дуюми барнома тарҷиҳ мекунем. саволи дуюми барнома тавассути як акс пешниҳод мешавад ва шумо бояд ба ҳамин акс нигариста муайян созед ки дар ҳамин акс кадом шаршараи маъруфи Тоҷикистон тасвир ёфтагӣ аст. савол барои шумо фаҳмо аст? Бале. хуб, расми ҳамин шаршараи маъруфро ба шумо нишон медиҳам. ана ҳамин аст. яке аз шаршараҳои маъруф аст. миёни сайёҳон ҳатто бо номи таҷикский Ниагара, ҳатто шаршараи маъруфи Ниагара ҳам шабоҳат медиҳад. Ванский Ниагара мегӯям. бисёр шаршараи маъруф аст. хуб, фикр кунед, нас фикр кунед. як дақиқа вақт доред шумо. бисёр шаршараи зебо ҳам мехелем? хуб. мехостед ки давидам ин минтақа? Бале. хуб. Искандаркул бошад. Искандаркул? ёфтед, дуруст, воқеан ҳам ин шаршараи Искандаркул аст ва хатсайри мо ҳам ба Искандаркул мебошад. табрик мекунем, ҷавоби шумо воқеан дуруст аст. Искандаркул. мегузарем ба саволи сеюми барнома. бо диққат бошед. кӯли Тоҷикистон ки қариб 2 баробари манораи Эйфели Парижро панаҳ мекунад чӣ ном дорад ва дар куҷо ҷойгир аст? савол барои шумо фаҳмо аст? Кули Сарез бошад. барои чӣ кӯли Сарез? якбора кӯли Сарез гуфтед. Калонтарин ба фикри ман, ақидаи ман ба фикрам калонтарин ами Кули Сарез аст ҳози. кӯли Сарез аст. шумо дуруст ҷавоб додед, воқеан кӯли Сарез. медонед ки дар кадом минтақа ҷойгир аст ҳамин кӯл? Не. барое ки қисмати як ваи саволам ҳаминро талаб мекунад ки чӣ ном дорад ва дар куҷо ҷойгир аст? Кули Сарез асту ҷои дар минтақа кадом минтақа ҷойгир аст? бояд донед. агар донед ки кӯли Сарез калонтарин кӯл, чуқуртарин кӯли Тоҷикистон аст, яке аз кӯлҳои маъруф. минтақа дар кадом минтақа? минтақаи Бадахшон бошад. бадахшон? албатта. аниқ боварӣ кунед ки бадахшон аст? боварӣ дорам. саломат бошед. ҷавоби шумо воқеан ҳам дуруст аст. ин
кӯли сарез мебошад ки дар минтақаи бадахшон ва нехтараш дар водии бартанг ҷойгирӣ мебошад ва чуқурияш 505 метрро тақрибан ташкил медиҳад. хуб, мегузарем ба саволи чоруми барнома. саволи чоруми барномаро мехонам, бо диққат бошед. чунин аст: пойгоҳи маъруфи кӯҳнавардӣ ки дар наздикии баландтарин қуллаи Тоҷикистон ҷойгир аст чӣ ном дорад? саволро бори дигар мехонам. пойгоҳи маъруфи кӯҳнавардӣ ки дар наздикии баландтарин қуллаи Тоҷикистон ҷойгир аст чӣ ном дорад? яке аз пойгоҳҳои хеле маъруф аст ва кӯҳнавардон тавассути ана ҳамин пойгоҳ ба қуллаи Исмоили Сомонӣ, қуллаи баландтарини Тоҷикистон мерасанд. ин пойгоҳ солҳои тӯлонӣ аст ки аллакай миёни сайёҳони ҳам дохилӣ ҳам хориҷӣ машҳур аст. махсусан кӯҳнавардон медонанд, мераванд. аз замони аллакай собиқ иттиҳоди шӯравӣ. хуб, фикр кунед як бор. ба шумо як дақиқа вақт ҷудо шудагиаст. шумо тасаввур пайдо кардед пойгоҳи кӯҳнавардӣ чӣ дар назар аст? пойгоҳи кӯҳнавардӣ ин як ҳамун бошишгоҳи муваққатие ҳаст ки кӯҳнавардон барои ба ҳамун мақсад, ба ҳамун қуллаи ҳадаф расидан якчанд муддат дар ҳамин бошишгоҳи муваққатӣ меистанд, ба шароити баландкӯҳ мутобиқ мешаванд. ана ҳамин минтақа, ҳамин ҷойро пойгоҳи кӯҳнавардӣ мегӯянд. ба забони русӣ альпинистская база. ана ҳамин ном дорад. вақти шумо ба анҷом расед ва ҷавоби шумо ниҳоии шумо ҷавоб надорам. ҷавоб надоред. мутаассифонам. хуб, иштирок дар барномаи мо бораи шумо писанд омад? албатта. кадом минтақаҳои Тоҷикистонро шумо саёҳат кардагӣ ҳастеду бисёртар нағз мебинед ки боз дуюм маротиба ҳам равед? ромид, минтақаи Ромид. боз кадом минтақа? дарвоз, данғара, ҷои мақсад. ин ҷое ки рафтагӣ ҳастед ё ки орзу доред ки равед? ромид рафтагим, данғара рафтагим, дали шаид нарафтам. бисёр хуб. барои шумо муваффақият, саломат бошед, роҳи сафед. ташаккури зиёд. салому алайкум, худтон муаррифӣ мекардем? ман раҷабзода Мусо Қурбоналӣ дар коллеҷи тиббии ноҳияи Рӯдагӣ то ҳол таҳсил карда истодам. бисёр хуб. оё мехостед ки ба минтақаи сайёҳии Искандаркӯл сафар кунед? бале мехостам. барномаи мо номаш роҳхат аст. аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳастем ва шарти ин барнома чунин мебошад ки агар нафаре ба 5 саволи пешниҳодкардаи мо ҷавоби дуруст диҳад, соҳиби як роҳхати ройгон ба минтақаи Искандаркӯл мешавад. розӣ ҳастед ки ширкат ҳастед? бале мешавад. бисёр хуб. саволҳоро мехонам. ба саволи аввал таваҷҷӯҳ кунед. дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар пирях мавҷуд аст? вариант дорад. варианти А 13000 пирях, варианти Б 12000 пирях, варианти В 15000 пирях ва варианти Г 18000 пирях. савол бораи шумо фаҳмо аст? як борга вариант. хуб, бори дигар такрор мекунам саволро. дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар пирях мавҷуд аст? варианти А 13000 пирях, варианти Б 12000 пирях, варианти В 15000 пирях ва варианти Г 18000 пирях. 13000 пирях, яъни варианти аш мебошад. варианти А 13000 пирях. 13000. дигар намекунед? Не, Ҷо. дигар не. варианти А, ниҳоии шумо варианти А аро интихоб 13000. кардед. 13000 пирях. хуб, табрик мекунем. воқеан ҷавоби шумо дуруст аст. 13000 пирях дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон мавҷуд мебошад. мегузорем ба саволи дуюми барномаи роҳхат. саволи дуюми барномаи роҳхат тавассути як акс пешниҳод мешавад ва шумо бояд ба ҳамин акс нигариста муайян созед ки дар ҳамин акс кадом шаршараи машҳури Тоҷикистон тасвир ёфтагӣ ҳаст. яке аз шаршараҳои бисёр маъруф аст ва онро дар байни сайёҳон бо номи Фанский Ниагара ҳам машҳур мебошад. ин шаршараи чи Искандаркӯл мебошад. Искандаркӯл? барои чӣ Искандаркӯл? аз кадом ҷанг? ягон мартаба рафтагӣ ҳастед шумо Искандаркӯл? Не, мо тарафҳои вахи Тағелдараи. аз минтақаи Тағелдара шуд. хуб, ҷавоби ниҳоии шумо?
ҳамаи Искандаркӯ. Искандаркӯ. Аз ягон ҷо дидагӣ ҳастед? Ягон масалан суратҳош дар китобҳо ҳастанд, дар чӣ ҳаст. хуб набошад, агар боварӣ дошта бошед воқеан ҳам дуруст аст. Табдил мекунем ҷавоби шумо дуруст мебошад. Варианти Искандаркӯ. Ва инак мегузорем ба саволи севуми барномаи роҳхат. саволи севумро мехонам, бо диққат бошед. кӯли Тоҷикистон ки қариб 2 баробари манораи Эйфели Парижро паноҳ мекунад, чӣ ном дорад ва дар куҷо ҷойгир аст? яке аз кӯлҳои бисёр маъруф аст. кӯли яъне ки чӣ кӯли сарез мебошад ки ин соли 1911 тавассути яъне ки заминларза асосан пайдо шудааст. аз ҳамин сабаб ин кӯли сарез мебошад ки ин дар вилояти кӯлҳои чуқуртарин мебошад ки соли 1911 сохта шуд, яъне ки дар натиҷаи заминларза ба амал омадааст. ин кӯл дар яъне ки вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷойгир аст. пурра додед? боварӣ доред ба ҳамин ҷавоби худ? бисёр хуб, воқеан ҳам дуруст аст. ин кӯли сарез мебошад ки чуқурияш 505 метрро ташкил медиҳад ва дар водии Бартанги вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон қарор дорад. табрик мекунем, мегузорем ба саволи чороми барнома. саволи чороми барнома чунин аст, бо диққат бошед. пойгоҳи маъруфи кӯҳнавардӣ ки дар наздикии баландтарин қуллаи Тоҷикистон ҷойгир мебошад, чӣ ном дорад? яке аз пойгоҳҳои бисёр маъруф аст. аллакай аз замони собиқи Иттиҳоди Шӯравӣ ин пойгоҳ фаъолият дорад. то ба имрӯз ҳар вақте ки кӯҳнавардон ба ҳамин хоҳанд ки ба қуллаи Исмоили Сомонӣ бароянд, ҳатман ки ба ҳамин тавассути ҳамин пойгоҳи кӯҳнавардӣ мераванд. пойгоҳи қуллаи баландтарин Исмоили Сомонӣ аст, не ки кӯҳнавардон тавассути ҳамин пойгоҳ кӯҳнавардон ба қуллаи Исмоили Сомонӣ мебароянд. боз ба қулла яке аз қуллаҳои дигари баландтарини Тоҷикистон ҳаст, ба он ҷо мебароянд. якчанд қуллаҳое ки наздик ҳастанд ба ҳамин пойгоҳ, ба ҳамин қуллаҳо мебароянд. ин қулла яъне ки дар қуллаи Исмоили Сомонӣ агар пойгоҳи кӯҳнавардӣ мебошад, ин Москвина ном дорад. ҷавобатонро дигар намекунед? не хуб, воқеан дуруст аст. ин пойгоҳи кӯҳнавардӣ номаш Москвина аст ки дар ноҳияи Мурғоби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон қарор дорад ва тавассути он кӯҳнавардон ба қуллаҳои баландтарини ҷумҳури Тоҷикистон аз ҷумла қуллаи Исмоили Сомонӣ мебароянд. мегузорем ба саволи панҷум, яъне саволи ниҳоии барномаи интеллектуалии роҳхат. ва ин савол чунин мебошад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон чанд қуллаи зиёда аз 7000 метра ҷойгир аст? дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз се яъне ки қулла мавҷуд аст. ин якумияш қуллаи Исмоили Сомонӣ мебошад, дуюмияш қуллаи яъне Сино мебошад, сеюминаш бошад ин қуллаи Озодӣ мебошад ки зиёда аз 7000 метр аз сатҳи бар яъне ки баландӣ доранд. боварӣ доред ба ҳамин ҷавоби худ? камилан боварӣ дорам. аз куҷо ягон маълумот доред? аз ягон ҷо маълумот доред? аз шабакаҳои иҷтимоӣ медонед? як аз телевизион? шабакаҳои иҷтимоӣ бисёртар китоб хондан дар кор аз китобҳои географияро бисёртар нақл. табрик мекунем, воқеан ҷавоби шумо дуруст аст. ҷавоби дуруст ин се қулла аст ва якеаш қуллаи Исмоили Сомонӣ ки баландиаш 7495 метрро ташкил медиҳад. қуллаи дуюмаш ин Абу Али ибни Сино мебошад ки баландиаш 7134 метрро ташкил медиҳад ва ниҳоят қуллаи Озодӣ ки баландиаш 7105 метрро ташкил медиҳад аз сатҳи баҳр. табрик мекунем, шумо ғолиби нашри шашуми барномаи ҷолибу шавқовар ва интеллектуалии роҳхат шудед ки хатсайри ройгон дорад ба яке аз минтақаҳои зебо манзари ноҳияи айни кӯли Искандаркӯ. табрик мекунем ба шумо ин роҳхат тақдим мешавад. як бор мекушед роҳхатро.
барои шумо иштироки дар барномаи мо писанд омад? хеле писанд омад, хеле маъқул шид. Чӣ чизҳои навро омӯхтед дар барномаи мо? хеле чизҳои навро ки мо яъне хеле чизҳои мо бисёртар шавқ доштем ки дар ҳамин яъне ки бозиҳо бисёртар мехостем ки яъне ки ширкат вардем ки ин якумин маротиба ки дар ин чи сайёҳӣ интеллекти яъне сайёҳӣ мо ширкат вардем ва яъне ки ғолиби роҳхат ёфтем ба яъне Сафедара Искандаркул яъне роҳхат ёфтем. хеле ва хеле миннатдори худро ба телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардимӣ яъне хеле миннатдори худро баён мекунем. Саломат бошед. Ба кадом минтақаҳои сайёҳии Тоҷикистон шумо сафар кардагӣ ҳастед? мо ба минтақаҳои Кӯло, вилояти Мухтори Кӯҳистон ки зодгоҳамон аст. Варзоб рафтагӣ ҳастед? Не. Ромид рафтагӣ ҳастед? Не. Ноҳияи айни Искандаркул рафтагӣ ҳастед? Не, нарафтем. хуб набошад ба туфайли барномаи роҳхат инак метавонед имкон пайдо кардед ки ба ноҳияи айнӣ ва ба минтақаи сайёҳатии Искандаркул сафар кунед. Бориш дигар табрик мекунем ва саломат бошед. Ташаккур ки дар барномаи мо ширкат варзидед. ҳаминтавр бинандагони азиз бо дарёфти ғолиби худ нашри шашуми барномаи ҷолибу шавқовар ва интеллектуалии роҳхат ба поён мерасад. агар шумо низ ки мехоҳед дар барномаи мо ширкат варзед, пешниҳод доред ва ё саволе доред, метавонед ба рақамҳои WhatsApp ва Telegram мо дар тамос шавед. ёдовор мешавем ки барномаи роҳхат дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии ватании Togic Travel роҳандозӣ мешавад ва бо умеди саломатию, сарбаландӣ ва саодатмандии шумо бинандагони азиз то барномаҳои оянда хайр.